نیروهای طالبان صدها پناهجوی افغانро аз ноҳияи ишкошими афғонистон ҳам марз бо ишкошими тоҷикистон ронда ба гурӯҳи боқимонда як рӯз муҳлат доданд ки ин қаламраво тарк кунанд. бино ба гузоришҳо дар ишкошим наздик ба 2000 паноҳҷӯ ҷамъ омада буданд. волии толибон дар бадахшони афғонистон аз ин афрод беҷӯшшудагони дохилӣ ном бурдааст. садҳо паноҳҷӯ дар ҳоле аз марз бо тоҷикистон ронда шуданд ки душанбе дар бештар аз як моҳи охир ба даромадани онҳо ба хоки кишвар иҷозат надодааст. ба иттилои манобеъи радиоозодӣ, نیروهای طالبان рӯзҳои охир яке аз паноҳҷӯёнро ба қатл расонда, як нафари дигарро бо номи ҳоҷи бобо латукӯб намуданд. вазъи ҳоҷи бобо бисёр вазнин аст, чун ӯро бо автомат шиканҷа доданд. барои он заданд ки гӯё ба муҳоҷирон роҳ нишон медод. ба ӯ гуфтанд аз ин ҷо наравад мекушанд. ҳоло ба мошинҳо нишаста меравем, аммо намедонем ба куҷо. ҷонамон дар хатар аст, нақл кард яке аз паноҳҷӯён дар суҳбати телефонӣ рӯзи 4 октябр. акси ҳоҷи бобо ба мо дастрас шуда дар он сару рӯяш захмӣ ва дасташ баста аст. манбаҳо гуфтанд ӯро пизишкон муоина карданд. баъзе аз паноҳҷӯён дар ишкошим мегӯянд аз вилояти паншер ҳастанд ва бо умеди он ки тоҷикистон роҳашон медиҳад ба сарҳад омада буданд. дар ҳамин ҳол волии толибон дар бадахшони афғонистон рӯзи 4 октябр гуфтааст 600 беҷойшударо аз марзи афғонистону тоҷикистон ба хонаҳояшон баргардонданд. хабаргузории синҳуаи чин аз қабли мавлавӣ амонуддин мансур навишт, ин афрод дар натиҷаи задухӯрдҳои шадид дар моҳҳои пеш аз ишғоли толибон овора шуда буданд. онҳо дар саҳро ва дар ҳолати вазнӣ зиндагӣ мекарданд. пас аз он ки мақомоти минтақа амнияти онҳоро таъмин карданд, ба хонаҳои худ баргаштанд, иддао намудааст мавлавӣ амонуддин мансур. ин дар ҳолест ки баъзе аз паноҳҷӯён мегӯянд зери фишори толибон ва таҳдиди куштан ба тарки ноҳияи ишкошим водор шуданд. яке аз паноҳҷӯён ки ба далоли амниятӣ номаш нашр намешавад 4 октябр ба радиозодӣ гуфт ҳоло аз ишкошим ба минтақаҳои дигар расипоранд, аммо тақдири ояндаашон рӯшан нест. мақомоти тоҷикистон бо вуҷуди гузоришҳои ботакрор дар бораи вазъи паноҳҷӯён дар сарҳади афғонистон вокуниш накарданд. бино ба гузоришҳо дар ноҳияи ишкошими афғонистон наздик ба 2000 паноҳҷӯ ҷамъ омада аз охирҳои моҳи август ба ин тараф талош доштанд дар қаламрави тоҷикистон паноҳ ёбанд, вале мақомоти марзбонии тоҷикистон дастур гирифтанд ки паноҳандагонро ба гузаштан аз марз иҷоза надиҳанд. иттиҳоди аврупо рӯзи 14 сентябри имсол дар хабарномае гуфт дар ҳудуди вилояти хатлон ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшони тоҷикистон то 5000 фирорӣ аз афғонистон паноҳ бурдаанд.